салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libus TV. Имрӯзам дар бозори Корвонем Пажарка рияди материалу инами чизое ки ҳозир шумо дидесен ё барашкои якм сорти жазлайнан санг задагӣ тайёр нақш 180 сомон. Барои чӣ ёра сёмка кистан ки ҳамаш новинкаҳан ина анаиш атлас нусхашай ҳами атлас нусхаша нишонти брат як бор нишонти атлас нусхаша як не чихела мегӯи атласай яки барашкай аҷоиб замон шудагия ки дар ҳамаи чиз рисункора мезананд. ина атласа дар барашкаи ҷазлайн задагиян як не чихел фасон сангшам аҷоибот задагия дизайнаш аҷоибот хушрӯ омадагия метавонед ки заказ кунед ватсапда. анаи барои духтаракои ёшай барои духтаракои ёш ина метавонанд аёра заказ кунанд. нигоҳ кунед чихел фасонай. баъд санга ма барои чӣ ҷара сёмка кардистам ки санга ёш жилет намекунам. Санга жилет намекунам. баъд намерехтай. аппарати ё аппарат шунам хел мошинае ки ҳами чиза чӣ мекунад даже дар вақти стиралкада шумо мепартоед ҳами намерезад ҷазир намешавад. неҷада ҳар хел маркош ҳастай. ҳар хел маркош ҳаст. амирам нишон метена ка инаи маркаш бо аҷибутара барои ки одамои чӣ баъд савзш намондая не сафедш монда сафедш ҳастая. инаи чизе ки шумо дидесин амиам ҳамаи намоз чизои тамошо кардесин ё барашкай. баъд нигоҳ кунед ки ҳамаи ҳамида нигоҳ кунед чанд қад санг бисёр рафтагия 180 сомон. на марҳамат касе ки мехоҳад дар ватсап менависа мо доставка мекунем. бодори новинкоша новинкора партош ин чизе ҳастай. ин чизе ки ҳастай шумо дидесин амиё ҳамаш аднатонишам ҳаст. инеш кабуча ай тарафтан мегирем анаиҷада ина барашкои расветкош қатӣ ҳастай. мисол ай ҳар ранг аям як расветка чандта дора. марҳамат ёш баъд ҷои обтобия мисол шумо чистона ёфта гирифта метавонед дута мегирен сета мегирен фақат ҳамин чизо ҳастай. ина барашкои якм сорти ҷазлайн. ма даха як основное бигирем ҳамиш маъқул шид. баъд духтарунаш ина баъд сияшам ҳастай кабучам ҳастай атлас нусхаш адрасшам ҳастай. ҳамаи маркода ҳамин дукон ҳаст. шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед. вақте ки наметавонед харид карда омада дар ватсапи мо менависед. ки сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз. хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. кор дар ширкати Фиберлит. кор хеле осон ва қулай аст. обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст. шумо метавонед занг бизанед ва ё ба ватсапашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фиберлик.